салом дӯстани азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтаракон навори имрӯзаҳа бозам ҳамин намуд барашкаҳои бабочкаи дизайнерӣ. Ина духтаро ҳама рангош омада. Духтаро шумо я ранга ай ҳад зиёд мепурсиден, надоштем, аллакай овардем. Духтарои хушрӯ фиолетови мепурсиден, набуд. Сабзи закия духтаро мепурсиден, набуд, овардем аллакай. Сери коричневӣ, бардовӣ. Ина духтаро кабути осмонӣ, малина свет бо сери. Хулос рангош бисёре духтаро. Вақти бисёре мегире ки навор кунам. Ҳам заказ гирифтан дар кор, ҳам навор кардан дар кор. Ба ҳам хотири вақт нест. Ҳамаеро дона ба дона нишон дода наметавонам. Мехе як так як хелакошам мегзаронам. Шумо сети маъқулитона духтаро скриншот када WhatsApp да партен тарзи доставка пура када мефаҳмонам. Ина духтарако тиёмна симни мепурсиден, надоштем. Анами закияра мепурсиден духтаро, набуд, аллакай боз омад. Айни ҳол духтарои хушрӯ дорем. Iyo духтаро 130 сомона, и хамилёни 160 сомона. То қамиш 160 сомона бо рангаш мақсад заказ кардани бошен. Боша мегумтон ки ҳаст духтарако. Инам 160 сомона. Тагиш хамилёна ба хотири 160 ҳо. Ини 130 сомон.